салому алейкум дӯстон, ба канали мо хуш омадед. Дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. Бояд гуфт ки спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали либосҳои мардона мебошад ки сифаташон олӣ ва нархашон дастрас мебошанд. Либосу пойафзолҳо аз Туркия, Доғистон ва тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка карда мешаванд. Ёдрас мешавем ки либосҳои ин канал аз дигар каналҳо куллан фарқ мекунад. худи ҳозир дар омада обуна шавед ва шояд либосҳои болидаатонро аз он ҷо биёбед. Силка дар комментария ва ё ба ватсапи рӯи экран буда нависед. дӯстон, имрӯз тасмим гирифтем дар бораи рейтинги варзишгарони тоҷик дар лигаи UFC ки дар кадом ҷой қарор доштанашонро бароятон маълумот пешниҳод намоем. агар омода бошед, пас лайкро зер кунед ва мо оғоз мекунем. дар беҳтарин лигаи ҷаҳон UFC 4 варзишгари тоҷик баромад мекунанд: Муин Ғафуров, Лоиқ Раҷабов, Нурло Алиев ва Муҳаммад Наимов. Муин Ғафуров 2 муҳориба гузаронида дар ҳар ду мағлуб шудааст. Лоиқ Раҷабов дар 2 муҳориба дастболо шуда дар яктоаш мағлуб шудааст. Нурло Алиев дар 1 муҳорибааш дастболо шуда ва баъдан дар давоми тамрин ҷароҳат гирифт, то як муддати дароз барқарор шуда истодааст. Муҳаммад Наимов бошад, ҳар сеи муҳорибаи худро бо ғолибият ба анҷом расонида дар сурати шикаст додани ҳарифи чорум ба топ 15 беҳтаринҳо дохил мешавад. хотиррасон мешавем ки якчанд сол пеш дар ин лигаи беҳтарини ҷаҳон UFC ягон варзишгари тоҷик баромад намекард, аммо ҳамеша варзишгарон кӯшиш мекарданд ба ин лига шартнома банданд. баҳори соли 2023 якумин бор 4 варзишгари тоҷик дар UFC шартнома бастанд. ҳоло дар рейтинг Муҳаммад Наимов дар сатҳи 21, Нурулло дар зинаи 50-ум, Лоиқ Раҷабов дар 61-ум зина ва Муин Ғафуров бошад дар зинаи 64-ум қарор доранд. ба наздикӣ дар ин лига варзишгарон муҳорибаҳои навбатии худро мегузаронанд. Муҳаммад Наимов UFC 3-0 бар зидди Мелсиком Багдасарян UFC 3-1 ки 22 июн дар Арабистон турнири калон мешавад вомехӯрад. Лоиқ Раҷабов дар UFC 2-1 бошад бар зидди Трей Огден UFC 2-2-1 20 июл мусобиқаи UFC Vegas 94 вомехӯрад ва инчунин Муин Ғафуров бар зидди Кюн Хоканг 22 июн ки дар турнири UFC Арабистон барпо хоҳад шуд вомехӯрад. ҳоло хабари расмии бозгашти варзишгари дигари тоҷик Нурло Алиев аниқ нест ва аз хабарҳои нав шуморо ҳатман ошно хоҳем кард. ба ҳама варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои дар пеш истода муваффақиятро таманно мекунем ва аз онҳо танҳо ғолибиятро интизор мешавему бо шумо дӯстони иззатманд дар ҳамин ҷо хайру хуш мекунем. зиндаву саломат бошед. хайр азизон.